аз вазири фарҳанг ба муовини нахуствазир. духтари 24-солаи Рамазон Қодиров вазифаи нав гирифт. Рамазон Қодиров раиси ҷумҳурии Чеченистон дар шабакаи телеграмии худ хабар дод, ки аз пешниҳоди таъини духтари 24-солааш Айшат ба мақоми муовини нахуствазири ҷумҳурӣ оид ба блоки иҷтимоӣ пуштибонӣ мекунад. ба гуфтаи раиси вилоят, ин ташаббусро раиси ҳукумати Чеченистон Муслим Хуҷиев зимни як ҷаласаи васеъ баён кардааст. Айшат Қадирова аз моҳи октябри соли 2021 дар мақоми вазири фарҳанги Чеченистон кор мекунад. қабл аз ин дар соли 2020 вай ба вазифаи муовини аввали вазири фарҳанги Чеченистон таъин шуда буд. соли 2016 духтаре дар синни 17-солагӣ ҳамчун мудири хонаи муди исломии Фирдавс фаъолият мекард. моҳи декабри соли 2020 духтари дигари Қодиров Хадичат, ки он вақт 20 сола буд, вазифаи мудири шӯъбаи тарбияи томактабии Грозниро ба уҳда гирифт. моҳи марти соли 2023 маълум шуд, ки духтари 20-солаи дигари Қодиров Хутмат ба вазифаи куратори бахши тандурустии ҷумҳурӣ таъин шудааст. дар ин бора баъдан раиси ҳукумати ҷумҳурӣ Адам Алханов хабар дод. дар соли 2028 бахши русии BBC ҳисоб кардааст, ки аз 158 мансабдори аршади Чеченистон 30% хешовандони раиси вилоят мебошанд. худи раиси Чеченистон таъини хешовандонашро ба мақомҳои баландпоя ба он шаҳр дод, ки ба онҳо эътимод дорад. вай ҳамчунин гуфт, ки тақозо аз наздиконаш дар мансабҳои давлатӣ даҳҳо маротиба бештар аст.